имрӯз дар кохи суруши пойтахт маросими ҷоизасупории кумитаи корбоҷавонон ва варзиши назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон баргузор гардид. Дар маросими мазкур ба варзишгарони беҳтарини соли 2019 ҷоизаи президенти ҷумҳурии тоҷикистон тақдим карда шуд. шарҳи бештар дар гузориш. дар кохи суруши шаҳри душанбе маросими ҷоизасупории соҳаи корбоҷавонон ва варзиш дар соли 2019 баргузор гардид. нахуст тамоми иштирокчиёни ин маросим дар вазъияти тантанавӣ пешвоз гирифта шуданд. дар чорабинии мазкур муовини сарвазири ҷумҳурии тоҷикистон, ҳамчунин раиси шӯрои тарбияи ҷисмонӣ ва варзиш Азим Иброҳим, муовини раиси шаҳри душанбе Мавсума Муинӣ ва дигар намояндагони вазороти идораҳо ва варзишгарони кишвар иштирок намуданд. нахуст муовини сарвазири мамлакат Азим Иброҳим суханронӣ намуда аз рушди бесобиқаи намудҳои варзиш дар кишвар дарак дод ва қайд намуд, ки маҳз дастгириҳои хосаи пешрои миллат дар самти рушди тарбияи ҷисмонӣ ва варзиш дар кишвар боис бар он гардид, ки имрӯз ин қаҳрамонон муаррифгари давлату миллати хеш дар арсаи ҷаҳонӣ гардиданд. боиси хушнудӣ ва сарфарозист, ки 19 декабри соли 2019 амри президенти ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи ҷоизаи президенти ҷумҳурии тоҷикистон барои ғолибон ва ҷоизадорони мусобиқаҳои байналмилалии варзишӣ барои варзишгарони муваффақи кишвар ва мураббиёни онҳо дар соли 2019 ба тавсиб расид. дар асоси комиссияи ҷоизаи президенти ҷумҳурии тоҷикистон барои ғолибон ва ҷоизадорони мусобиқаҳои байналмилалии варзишӣ дар соли 2019 ва фонди захиравии президенти ҷумҳурии тоҷикистон барои 42 нафар варзишгарони муваффақи кишвар ва мураббиёни онҳо бо маблағи 911250 сомонӣ маблағи молиявӣ қадрдонӣ гардиданд. ҷоизаи президенти ҷумҳурии тоҷикистон ҳамасола барои варзишгарони муваффақи кишвар аз ҳисоби фонди президенти ҷумҳурии тоҷикистон барои ҳавасманд намудани қаҳрамонону мураббиёни онҳо тақдим карда мешавад. инчунин ғолибони озмунҳои ҷумҳуриявӣ беҳтарин варзишгари соли 2019, беҳтарин федератсияи варзишии соли 2019, беҳтарин шаҳри варзишӣ, беҳтарин мураббии сол ва беҳтарин иншооти варзишӣ муайян ва қадрдонӣ гардиданд. ҳамин тавр аз рӯи номинатсияи беҳтаринҳои соли 2019 дар соҳаи корбоҷавонон ва варзиш Сомон Маҳмадбеков дар соли 2019 ба ҷиҳати бартарии имтиёзҳо ва унвони қаҳрамонии дунё беҳтарин варзишгари соли 2019 байни ҷавононро аз рӯи намуди варзиши олимпӣ соҳиб шуд. дар номинатсияи беҳтарин варзишгари сол дар соли 2019 байни калонсолон муршидани маъруфи тоҷик Баҳодур Усмонов эълон гардид. мавсуф ба гоҳи ҳунарнамоиаш дар марҳилаи ниҳоии қаҳрамонии осиё, ки макону мезбонаш шаҳри Бангкоки Таиланд ба шумор мерафт, ба ҳарифи хеш пирӯз омада нишони тиллоӣ ва унвони қаҳрамониро моли худ кард. мунтахаби то 19-солаи Тоҷикистон беҳтарин дастаи варзишии соли 2019 дониста шуд. дар соли 2019 бачаҳои футболкори тоҷик дигар бора ба ҳамин мақому мартаба расиданду рохати марҳилаи гурӯҳии ҷоми ҷаҳон 2019-ро дар Бразилия соҳиб шуданд. дар номинатсияи беҳтарин телевизиони сол муассисаи давлатии телевизиони варзиш эълон гардид. бо гузории 4 соли фаъолияти пурсамари хеш муассисаи давлатии телевизиони варзиш бо инъикоси ҳамаи риштаҳои варзиш тавониста дар рушду инкишоф ва пешрафти соҳаи варзиши мамлакат саҳми чашмгир гузорад. дар соли 2019 беш аз 90 майдончаҳои варзишӣ бо шароити беҳтарини машқу тамрин дар шаҳри Душанбе сохта мавриди баҳрабардорӣ қарор дода шуд. инчунин соли ҷорӣ мезбони як қатор мусобиқаҳои байналмилалӣ дар риштаҳои футбол, ҷудо, теннис ва намудҳои дигар буд. маҳз ин масъулият шаҳри Душанберо беҳтарин шаҳри варзишии Тоҷикистон дар соли 2019 эълон кард. пешравиҳои футболи меҳан чӣ дар дохил ва чӣ дар арсаи байналмилалӣ боис гашт, ки президенти Федератсияи футболи Тоҷикистон муҳтарам Рустам Эмомалӣ узви Кумитаи иҷроияи шӯрои олимпии Осиё интихоб шаваду моҳи апрели соли ҷорӣ бошад дар ҷалсаи конгресси Ассотсиатсияи футболи Осиёи марказӣ дар овоздиҳии президентҳои федератсияҳои кишварҳои узв ба вазифаи президенти Ассотсиатсияи футболи Осиёи марказӣ интихоб гардад. беҳтарин федератсияи миллии варзишӣ аз намуди олимпӣ ба Федератсияи футболи Тоҷикистон дода шуд. шораи футболи шабакаҳои телевизионии варзиш ва футбол Бобо Холмуродзода ҷоизаи беҳтарин шораи солро ба даст овард. мавсуф малакаи хеле хуби шораиҳӣ дошта, муаллифи якчанд барномаҳои телевизионӣ аз қабили Майдони Сабз, Аврупо Афроз ба ҳисоб меравад.